Салом бонувони зебо, салом духтаракҳои хушрӯ. Имрӯз мо қати шумо анамхел куртаи варатникдори оддӣ дар куртаҳои прямой мешавад духта, ҳаминро ҳозир ба шумо мефаҳмонам. Ман дар як матои прастои ин не заказ бинечи ҳамхе дар шумо нишон метиҳам. ҳамхе маторо дукада када байнашро меёбем, барои ки бояд ба мо центр байнаш ба мо ҳатман дар кор аст. Ман ҳозираш дам ки кушодиша 27 гирифтам, ин мешад 54. ин ба ягон курта не, ҳамхе барои шумо нишон додам. Байнашро ҳамхе меёбем ва боз як матои дигар аз дигар намуди цвет, мана дигар намуди ранг дар пушташ флизелин часпонда, онро ҳам байнашро ёфта уту када ҳамаша тоғри када мемонем. Ман ҳамхе кушодиша гирифтам 23, дар кушодиш 23, дарозиш 31, барои ки даҳани куртаи мо 20 сантиметр мешавад, барои зиёдтиш дар кора. Вақте ки байнашро ёфтем, аз байн гарданро мана ин байнашро меёбем. Мани боло ути кадагитон қати мекашед. Анакнун гардани мо 18, байн қати 9 ин тараф, 9 ин тараф монда. Ман гарданро ёфтам. Ҷои гардан ёфтагӣ 1,5 сантиметри ман хатча мекашам. 1,5 сантиметри. Ана аз боло ана ҳамон ҷое ки гарданро ёфтем, кушодиашо даҳани куртаро мегирем. Аймон 21 гирифтам. Ана 1,5 сантиметрро бо байни серединаи амо байн қати мечаспонам. 1,5 сантиметр ки поён хамонда будем, 3 кунҷа боло мешавад. Аз байнро бошад каме ин тараф ва каме ин тараф 3 кунҷа то поёнро дарз мекашем. Ранги вытычка мешад, байнда мемонаду аз ду тарафаш дарз мебиёд, барои ки мо бо байнро мебурем. Ман оста то поёна дарзашро мекашем. Хат кашидар агар бо ҷадвал бошад беҳтар мешавад. Рости гап ман куда таги дастам ҷадвал набуд, ба ҳамин сантиметр ба шумо нишон додастам. ман бо аз тарафи қафош вақте ки медузам нишон метиҳам. Ман специально барои шумо бо риштаи сафед духтам, дар болои амин бардови цвет риштаи сафед қади духтам ки шумо да тобад. Байни манам варатникро меёбем. Байнашро ки ёфтем, байнро ба байн тоғри карда, чӣ хеле ки хат кашидед, ана ҳамон хел медузед. Айн тараф 1 сантиметр хати боло, манам 3 кунҷа поён, 3 кунҷа боло, манам 3 кунҷа то болоя бояд шумо дарз равед. Мана аз ин тараф ман духтам, маълум ки нест, барои аз қафо ба шумо нишонам. Чӣ хеле ки гуфтам бо риштаи сафед духтам ки ба шумо маълум шавад. Ана михел духт мебиёд. Нигоҳ кунед, 1,5 сантиметр поён омад ва 3 кунҷа манам хел. ҳозир аз ин мебурем байнро. Рости гап фаромӯш мекунам ки аз тарафи филзин намоён нест, барои ки бо аз тарафи матои бардови цвет, аз тарафи манамин основной материал ба шумо бурданашро нишон метиҳам. Кунҷҳоро ҳам мебурем манам хел. Бо диққат нигоҳ кунед, он қадар қин нест. Онро анакнун рӯгардон мекунем. рӯгардон кардед манам хел мешад, дидед? ҳоло инҷа тайёр нест. Бо мошина қати лаб ба лаб медузем, барои ки аз дарун мо камҷо мондагием. Барои лаб ба лаб мана бинед риштаҳои сафед қати аён аст. Лаб ба лаб медузем. чӣ хеле ки ҳамин қолаби даҳан мебиёд, ҳамин хел лаб ба лаб медузем. Онро ҳатман утю карда аз ду тараф ҳатман утю мекунем. Ин тараф мана аз ин тарафашам ҳамин утюг бисёр бо ҷои хаттогиҳоро мепӯшонада ва утюг мекунед, нағз мешавад. Зиёдтиҳоро аз тарафи дарун мегирем, мебуред. Дар кор нест ин зиёдтиш. ман авирло қати буридам. Анакнун бо клейка инҳоро мечаспонам. шумо метавонед гирдобагир часпонед. Камака камтар монда, экономтар кардам. манам хел мечаспонем. сахт бо утюг ки ин наҷунбад вақти пора карданда. анакун варатникҳоро меёбем. варатникҳоро утюг карда бинед, ҳамаш ҷои худашро мегирад. Бо аввал дарзмо карда онро пресс мекунем ки ҳамин дига варатник наҷумада иҷозда.
он ҷое ки дар боло 1 сантиметр монда мекунад бинед варадник аз болои вай барои духтани гардан зиёдтиш барои духтани гардан. баъд мана хе болои ҳам монда шумо ранги ҳарвақтайна чӣ хеле ки дар наворҳои пештараи ман ҳастан хел гирифта мебуред қолабашро мана хе бо метонед вытичкаро ҳам монед. мана бинед аз мо тайёр шуд. тайёраш мана хел бо фантазияи шумо қатъӣ метавонед дар инҷо тумурчакашро кунед. нофаҳмоӣ бошад ба ман нависед.